ҳунар сарчашмаи ҳар муваффақиятҳо, оғози ҳар бурдбориҳост ва ҳунарманд бошад азизу мӯътабари ҳар дилу дида аст, агар ҳунарманди асил бошаду устои пешаи интихоб кардааш. абдураҳмон назирматов, заргари чирадаст, усто ва устоди пешаи заргарӣ, ҳунарманди хушбин, зебои дӯст ва зебои офар. ӯ соли 1966 дар ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ чашм ба олами ҳастӣ кушода, дар ҳамин муҳити шукуфону зебо рушд намудааст. баъди хатми мактаби миёна соли 1989 ба омӯзишгоҳи касбии техникии рассомии шаҳри Павлови Нижний Новгородро хатм намудааст. аъзои иттифоқи рассомони ҷумҳурии Тоҷикистон, иттифоқи дизайнерон ва аъзои иттифоқи ҳунармандони миллӣ мебошад. дорандаи мукофоти аълочии фарҳанг аст. баъди хатми омӯзишгоҳе ки вобаста ба ин ҳунарманд таҳсил мекардам, ба фонди бадеии иттифоқи рассомон ҳамчун коргари нав маро ба кор гирифтанд ва муддати 1 сол ҳамчун цехи армуғонсозӣ бо тайёр намудани нишонҳо мо дар он ҷо ба қолабсозии нишонҳо машғул будем. заргарӣ ҳунари истеҳсоли маснуоти бадеӣ аз қабили зеворот, ашёи рӯзгор, ороишоти декоративӣ, нуқра, мис, биринҷӣ ва сангҳо мисоли алмос, лал, ёқут, фирӯза, зумурад, лоҷвард, қаҳрабо ва ғайра яке аз қадимтарин ва машҳуртарин навъи санъати ороиши амалист. аз қадим ин ҳунар ба мардуми тоҷик ошност ва ҳунармандон заргарони зиёдеро таърих ёд дорад ки маҳсули заҳматашон то имрӯз побарҷо маҳфуз монданд. тақдир гӯем маро ба ҳамин ҳунари заргарӣ равона кард. дар ин айём ҳамаи корро аз дастам меомад. мо бисёр вақт барое ки дар вақте ки дар омӯзишгоҳ мехонем, барое ки агар барои мо асбоб харидан вазифаи аввалиндараҷа буд, чунки дар он вақт мағозаҳои мисол барои асбоб набуд ё ки ягон дар он вақт қариб ки ҳамаи асбобҳоро мо худамон месохтем ё ки мехаридем. металлҳои амиро бояд дастрас мекардем, бояд харидорӣ мекардем барои маблағ дар кор. аз ин сабаб мо ба бисёр корро мағшум, ҳатто мо ҷое буд ки мо либос медӯхтем. гӯё ки мисол аз маҳорати расмкашӣ ки доштем, мо барои дигар дузандаҳо як дизайни либосҳоро таҳия мекардем, ё ки барои мардум ки мисол ҳамсояҳо буданд, мо бисёр вақт нақш мекашидем ки мисол ва ё нақшдозӣ мекарданд. аз он ҷумла кандакорӣ ҳам мекардем. кандакорӣ дар ҳангоми дар фонди бадеӣ кор карданмон дар ҳамсоягимон ки якҷоя дар бари мо кор мекарданд, устоҳои кандакор кӯшиш мекардем ки ҳамин ҳунарҳоро то ҳадди имкон то дараҷае асқот кунем ки мабода дар ягон вақт дар кор шуда мемонад. ороишоти офаридаи дастони мӯъҷизакори Абдураҳмон Назирматов агарчи дар равияи маъмулии санъати ороиши амалӣ бошад ҳам, вале ҳунарманд дар ҳар офаридаҳояш аз фалсафа, аз ороиш ва аз дизайни махсуси ба худ хос истифода карда ба ороишот характери миллӣ ва зеби дигар мебахшад. ҳунари заргарӣ рости гап дар гӯшаи хаёли ман набуд, гарчанде ки гузаштагони бобои ман заргар буданд, ҳамчун заргар маъруф мешинохтанд дар маҳаллае ки зиндагӣ мекардем. ман дар кӯдакӣ бисёр шавқи расмкашӣ доштам. дар мактаб дар кружокҳо иштирок мекардам. дар ҳама озмунҳое ки дар мактаб мегузашт ман кӯшиш мекардам ки ҷои аввалро гирам. баъд ин шавқи расмкашӣ мо то он ҷо буд ки ман тасодуфан гӯям ки тақдир моро ба ҳамон омӯзишгоҳе ки мутахассисони соҳаи ки бо оҳан бо металл кор карданро доштанд
равона сохт. мо дар он ҷо дар омӯзишгоҳи касби техникии рассомӣ бо ихтисоси истеҳсол кунандани маснуотҳои бадеӣ аз металл хатм намудам ва баъди хатм намудан дар иттифоқи рассомон, дурусттараш фонди бадеӣ ки дар назди иттифоқи рассомон вуҷуд дошт, ҳамчун мутахассис маро ба кор гирифтанд. ман оғози фаъолияти кори ман аз фонди бадеӣ сар шуд. ҳамн қадамҳое ки гӯем ки устувор мондем дар соҳаи заргарӣ, ин дар айёми ҳамон кор дар фонди бадеӣ буд ки дар он ҷо як мағозаи махсуси фурӯши маҳсулоту маснуотҳои аъзоини иттифоқи рассомон ба фурӯш гузошта мешуд. аз ҳамон ҷо сарчашма гирифт. ҳамин хеле оҳиста бо гузаштани вақт ҳам фармоишгар пайдо шуд, ҳам шахсоне ки мехостанд ки маснуотҳои моро дастрас кунанд. дар он вақт ҳар усто мехост ки як равияи худро дошта бошад. аз он ҷумла мо ҳам кӯшиш кардем як то андозае як равия стили маснуотҳои худмо тавонистем то ҳозир мисол маснуотҳои мо аз маснуотҳои дигар баъзе заргарон фарқ карда мешаванд, шинохта мешаванд. гарчанде ҳунари заргарӣ тарихан касб занона ва мардона буд, вале дар асрҳои миёна то муддате ба мардҳо мансуб гашт. аммо дар давраи соҳибистиқлолии тоҷикистон аз ибтидои асри 21 духтарони тоҷик ба азхуд кардани ин касб хеле майл ва таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. вақте ки дарси композитсия мегузаштем, ман кӯшиш мекардам ки ҳамин орнаменти тоҷикиро тасвир кунам ба ҳар як мавзӯе ки дарсии мо буд. мутаассифона муаллимони мо ки аз сабабе ки умуман номухта буданд, намедонистанд ки фарҳанги тоҷикӣ, нақши тоҷикӣ чист, бисёр душворӣ мекашиданд. хулас дар вақти мисол кор карданам аллакай ман дар бисёр маснуотҳои худ ҳамин нақшҳои аврупоиро истифода мебурдам. инам мумкин барои ман душвор буд баъди ин омӯзишгоҳ як ба нақшҳои миллӣ одат кунам, чунки ман рости гап нақшҳои миллиро дар ҳамон вақти мехондам, дар вақти мактабхонӣ гӯё ки мактаби махсуси тоҷикиро нахонда будам. аз ин рост оҳиста вақте ки дидам дар рафиқони мо, шиносони мо ки мисол рассомон буданд, наққошон буданд, кандакорон буданд, доим дар ҳамин нақшҳои худ, дар корҳои амалии худ нақшҳои миллиро истифода мебурданд. рости гап зарур омад ки ҳамин нақшҳои миллиро дар таҳияи маснуоти заргарӣ истифода кунам. баъд оҳиста аз таърихи маснуотҳои ороишӣ шинос шудам. хулас ҳозир кӯшиш мекунем ки ба ғайре ки ҳамин нақшҳои миллӣ ин чизи як дарёи беканор аст. бисёр аз ин истифода бурдан ҷолиб аст барои заргарон. умуман имкониятҳои васеъ дорад, чунки ҳар як элементе ки фарз кардем ки дар маснуотҳои заргарӣ ҳаст, тарз дигар карданам вай хоси миллии худшро гум намекунад. намунаи ороишоте ки ҳунармандони тоҷик аз ҳар намуди фулӯс омода мекарданд инҳо буданд: ангуштаринҳо, гӯшвора, дастмона, зира, қулфи гиребон, силсила ё қошитило, қафасӣ ва дигар маснуот. орзу дорам ки дар оянда як намоиши маснуотҳое ки дар вақти холигӣ ё ки дар вақти як ҳолатҳои бисёр ҷолиб таҳия шуданд, ҳамонро мехоҳам ки ҷамъоварӣ намуда
یک نمایش برگزار نمایم. راستی گپ در وقتی آموزشگاه میخوندم دویم فکر میکردم که کدام وقت باشد من حتما یگون نمایشی کارهای ایجادی خودم رو میکنم. در اون وقت من با حکاکی درس حکاکی میکردیم. در همون وقت من گفتم که من حتما باید همین نمایشی هنرهایی که مثلا با اسلوب حکاکی اجرا کرده میشود برگزار میکنم. لیکن با مرور زمان زندگی مجرای خود را دارد. زندگی ما از زندگی وابستگی زیاد داریم. از این سبب این آرزوی ما گویا که تا مدت پس پرده شدن، لیکن حاضر امکانیت ها هست، امکانیت ها وسیع است، امکانیت های خیلی هم خوب است. کوشش میکنم که آرزو میکنم که در آینده نزدیک یک نمایشی گرچه خوردی هم باشد کارهای خود را پیشنهادی خواهشمندان همین هنر زرگری پیشنهاد کنم. هنرمند همیشه پای جستجوی دیزاین های جالب و زیبنده، پای آفریده های مصنوعات های نو به نو در پیشه زرگری است و ما نیز بهرش برای کامیابی آرزومندیم.